салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. бовар дорам ки ҳамагон домуллозиёро мешиносед. ба шумо филми ҳидоят писанд аст ё ки ба актиёр дар шаҳр нависед. азизон, имрӯз мо дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми ҳидоят домуллозиё ҳарф мезанем. номи аслиаш Тимур Аҷар, соли таваллуд 22 декабри соли 1979, синну сол 41 сола, ҷои таваллуд Сакария, Туркия, баландии қад 179 сантиметр, машғулият актиёр, категория хунармандии турк, инстаграм Тимур Акар. Тимур Аҷар 22 декабри соли 1979 дар Адапазари, Сакария, Туркия таваллуд шудааст. Тимур Аҷар як актиёри кинои туркӣ решаи гурҷӣ дорад. оилаи ӯ аз Батумӣ мебошад. бачагии актиёр дар Олмон гузаштааст. соли 1984 ӯ бо оилааш ба Сакария баргашт ва шавқу рағбати худро ба театр аз соли 1999 оғоз намудааст. ба ғайр аз театр, актиёр ба мусиқӣ низ майл дорад ва то ба имрӯз чандин албоми сурудҳои ҷадид дорад. дар доираи актёрӣ ӯ ба сарояндагӣ машғул аст. сарфи назар аз он ки Тимур Аҷар дар бисёр лоиҳаҳои гуногуни телевизионӣ ширкат варзид, ӯро филми ҳидоят машҳур сохтааст ки дар Тоҷикистон миллионҳо нафар тамошобини худро дошт. актёр дар ҳама қисмҳои филми мазҳакавӣ ба актиёр низ нақш офаридааст. соли 2019 вай ба ҳайати ҳакамони филми бисёрсерагии низомии «Қавл» пайваст. азизон, шумо дар филми «Қавл» оё домуллозиёро дидаед? агар ҳа, дар қисмати чандум буд дар хотир доред? дар шаҳр нависед. ҳаёти паси пардагии Тимур Аҷар. соли 2007 Тимур Аҷар бо Озлем Карабай издивоҷ кард. вай дар соли 2009 талоқ гирифт. дар соли 2016 ӯ дубора издивоҷ кард. Эда Озержан, шарики силсилаи Лизард, яке аз интихобкардаи ӯ гардид. дар издивоҷ духтаре бо номи Элис таваллуд шудааст. Тимур Аҷар дар вақти холигӣ бо моҳидорӣ майл дорад. вай велосипедронӣ ва лижарониро дӯст медорад. When I popped off and you go gave me just a little bit of la chop. Baby so cold, he from the north, he from the... дӯстон, филми ҷадиди ӯро агар хоҳиши диданро дошта бошед, пас дар комментария плюс гузоред. дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба ҳамаи филмҳои Домулло аксҳо гузошта нашавад. хайр азизон.
ቫይረስ ይዟል።